الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. برادران و خواهران موحدم، بارک الله فیکم، بإذن الله سبحانه و تعالی این حلقه 84 از آموزش کلمة التوحید، عروة الوثقى، لا اله الا الله محمد رسول الله است که معنیش نیست معبودی بر حق بجز الله و محمد صلی الله علیه و سلم رسول الله هستند. الله را حمد و شکر و ثنا و ستایش میکنیم که به ما بندگانش باز به درس گفتن و به شرح دادن و بیان این کلمه توفیق داد و به شما برادران و خواهران موحدم توفیق شنیدن و توفیق تعلیم گرفتن را داد. و در این حلقه نوبتی به شما هفتمین و آخرین شرط صحت لا اله الا الله را بیان می نماییم. پس هفتمین شرط صحت کلمة التوحید این الانقیاد هست. الانقیاد معنایش پابرجا بودن در عمل، یا به عباره دیگر عملهای اسلامی که الله سبحانه و تعالی و رسولش از ما خواسته است، همه این عملها را به جا آوردن. و ناگفته نماند که وقتی که ما عمل میگوییم، معنای سخن ما این نیست که فقط به جا آوردن امر الله، بلکه ترک کردن آن چیزهایی که الله به ترک کردنش امر کرده است، اجتناب کردن از محرمات نیز این عمل است. برای همین علمای اهل سنت و جماعت در علم اصول فقه ذکر میکنند که ترک هم عمل است. ترک کردن شرک، ترک کردن بدعت، ترک کردن عرق نوشیدن، ترک کردن دزدی، ترک کردن زنا، ترک کردن غیبت و تهمت و این تمام عملهایی که گناه است، ترک کردن این عملها، دور شدن از این عملها، این عمل است. پس ترک معصیت و گناه این عمل است. پس بارک الله فیکم، انقیاد پابرجا بودن بر عمل. شیخ سلیمان ابن حمدان رحمه الله تعالی، یکی از عالم بزرگ اهل سنت و جماعت، در بیت های الانقیاد را بیان میکنند و میگویند: وسابعها فالانقياد وضده هو الترك للمأمور أو فعل مفسد، فتنقاد حقا بالحقوق جميعها وتعمل بالمفروض حتما وتقتدي، وتترك ما قد حرم الله طاععا ومستسلما لله بالقلب ترشدي أو ترشد. فمن لم يكن لله بالقلب مسلما ولم يك طوعا بالجوارح ينقدي، فليس على نهج الشريعة سالكا وإن خال رشدا ما أتى من تعبد. رحمه الله تعالی. در حقیقت علمای اهل سنت و الجماعت، علمای اهل اسلام به نهایت خدمت شایسته برای رسانیدن این دین کرده اند، از تمام جانبش و در تمام علم، در علم عقیده، در علم تفسیر، در علم حدیث، تمام نمود خدمت را کردند. اگر شما یک علم را خواهید که از назари абёт, аз назари шеър биомӯзед, марҳамат биомӯзед. Аз назари мухтасарот мехоҳед ки биомӯзед, марҳамат вуҷуд дорад. Дар тамоми фунуну илмҳову фанҳо мехоҳед ки аз мутаввилоту аз тафсиру аз шарҳҳо биомӯзед, марҳамат биомӯзед. Яъне як илм ба чандин намуд навишта шудааст. Фақат аз мо як талабот ҳаст, ки бихонем, биомӯзем, таълим бигирем ва бо ҳиммат бошем, далел бошем, қавӣ бошем. Имрӯз бениҳоят мо заифем. Бародарону хоҳарони мо заифанд. Барои хондан аз зиндагии худ вақт ҷудо намекунанд. Барои таълими илм гирифтан сафар намекунанд. Вақт надоранд, чаро ки машғул ба дунёянд. Ҳубби дунё ғалаба кардааст. Вақте ки як толиби илме ин китобҳоро мисли банда ва дигар бародарони дӯстони толибилме ки ин китобҳои шаръиро шарҳ медиҳанду мухтасар мекунанду ба шумо мерасонанд, гӯшкунандаи ин дарсҳо кам аст. Ҳиммат бениҳоят заиф шудааст. Пас мақсад аз ин абётҳо Шейхулаллама Сулаймон ибни Ҳамдан мегӯянд, ки ҳафтумин шарти сиҳҳати ла илаҳа иллаллоҳ, ки калимату тавҳид, яъне ла илаҳа иллаллоҳ, бе ин шарт саҳиҳ намегардад, дуруст намегардад, ин инқиёд аст ва зидди инқиёд ин тарк аст. Яъне тарк намудани амали исломӣ, тарк кардан, яъне тамоман гуфтаҳои Аллоҳро ба ҷон овардан, ин зидди инқиёд аст. Мо дар забони арабӣ қоида дорем, ки ҳар як чизро вақте ки шинохтанӣ шудӣ, ба зиддаш шинос. Ҳар як чиз ба зиддаш шинохта мешавад. Масалан, ба шумо ман хостам бигӯям, ки шаб, ва хостам ки шабро ба шумо фаҳмондам, нафаҳмидед. Ман мегӯям зидди шаб рӯз. Шумо мефаҳмед, ки шаб ин зулумотиву торикӣ, чаро ки зиддаш рӯшноӣ. Пас инқиёд зиддаш тарк аст. Тарк намудани амрҳои Аллоҳ, фарзҳое ки Аллоҳ кардааст, ба ҷон овардани намозу рӯзаву ҳаҷҷу закоту дигар аз амрҳои Аллоҳ. Ин зидди инқиёд аст. Пас аз ин фаҳмида мешавад, ки инқиёд ин амал аст, амал кардан аст. Ҳува тарку лилмаъмури ав феълу муфсид. Пас тарк кардани амрҳои Аллоҳ ё анҷом додани феълҳои амалҳои фосидие ки зидди шариат аст, ин зидди инқиёд аст. Пас мегӯянд, ки амалкунандаи ҳақиқӣ бош ба тамоми ҳуқуқҳое ки вуҷуд дар шариат вуҷуд дорад ва ба фарзҳое ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ба болои мани шумо фарз кардааст, ҳамун фарзҳоро ба ҷо оварандаву амалкунанда бош ва ҳатман амал бикун ва аз ҷумлаи муқтадиён, пайрав шудагони Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам бош. Ва татруку ма қад ҳаррама Аллоҳу тоиан. Ва тамоми он чизҳое ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола ҳаром қарор додааст, ин чизҳоро тарк намо ва итоати Аллоҳро бикун ва таслими 100% Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола бош бо қалбат ва дар ҳамин ҳолат наҷот меёбӣ. Пас ҳар касе ки ба Аллоҳ ба қалбаш таслим шуда набошад, муслим шуда набошад, ин инсон ба ҷисмҳашам, ба ҷисмаш ва ба ҷавореҳашам ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола итоат намекунад ва гуфтаҳои Аллоҳро ҷисман анҷом намедиҳад ва итоат намекунад. Маънои сухани шайх ҳамин аст, ки асли инқиёд қалбӣ ҳаст. Пас вақте ки қалби шумо ҳақиқатан мусалмон шуд, ҷисми шумо ҳам мусалмон мешавад. Вақте ки қалби шумо мусалмониро 100% қабул накарду инқиёд накард, ҷисми инсон ҳам инқиёд амалро анҷом намедиҳад. Пас имрӯз ҳар касе ки ба ҷисмаш амал анҷом намедиҳад, амал намекунад, аз амал дур аст, аммо мегӯяд, ки қалби ман пок аст, ин дурӯғгӯ аст. Чаро ки қалбе ки пок аст, қалбе ки инқиёд дорад, ҳатман ҷисм пайрав аз ҳамин қалб мекунад ва ҷисм ҳам бояд амалро анҷом бидиҳад. Пас баракаллоҳу фикум, ҳар касе ки инқиёдро тарк кард, амалро тарк кард, амалро билкул комилан тарк кард, донад ки کلمه لا اله الا الله برای همون انسان هیچ فایده نمیبخشد و کلمه لا اله الا الله تا به حال صحیح نشده است. بارک الله فیکم. پس بیایید بفهمیم که انقیاد چی معنی دارد. انقیاد در لغت خیلی که امام جوهری میگند، یکی از علمای لغت میگن که انقیاد این هو الخضوع. خضوع، انقیاد این سر فرود آوردن. و در جای دیگر میگن فانقاد لی اذا اطاعک مقادته، یعنی انقیاد اینچنین از باب اطاعت می آید، طاعت. پس والقیاده تکون للقائد من الامام، میگن که قیاده این برای یک انسانی که قائد است در پیش، از پیش می ایستد. و این چنین معنای انقیاد همین است که گویا شما به پیشوای خود اقتدا کرده اید، پیرو شده اید، اطاعت میکنید و فرمانهایش را به جا می آورید و سر تعظیم می فرارید و تمام امرهایش را به جا می آورید و اتباعش میکنید. پس همین انقیاد است و قائد شما این رسول اکرم صلی الله علیه وسلم است که الله سبحانه و تعالی فرستانده است. پس انقیاد به الله و رسولش این که الله و رسول را در پیش خود بگیرید و به الله و رسول پیروی بکنید و همه امری که الله و رسول کرده اند اطاعت بکنید و شما از عقب امر آنها، از عقب شریعت آنها پیرو بشوید و تا آخر عمر بروید و تسلیم شده به این شریعت باشید. این معنای انقیاد لغتا. و همین کلمه انقیاد این چنین به نهایت کلمه های دیگری هم معنا دارد. لفظ های هم معنا و لفظ هایی که به معنای انقیاد نزدیک است به نهایت زیاد است. بعضی از علما تا 14 لفظ، بعضی از علما تا 20 کلمه دیگر را کلمه های هم معنای انقیاد گفتند، به مانند اذعان، اذعان آشکار کردن، دین را آشکار کردن، امتثال، امتثال اینم به معنای انقیاد است، یعنی شریعت را عملا انجام دادن، التزام، ملتزم شریعت بودن، الطاعه، طاعت و اطاعت الله را کردن، اسلام، استسلام، تسلیم شدن، اتباع و پیرو شدن، الانصیاع، الذل، سر فرود آوردن، الخضوع، الخشوع، الاخبات، الاستکانه، التضرع، الاطمئنان، التواضع، خاکساری، آرامی، التقوی. حتی تقوا هم به معنای کلمه انقیاد میاد. پس همه این کلمه ها کلمه های هم معنا یا کلمه هایی که معنایش نزدیک به کلمه انقیاد است. بارک الله فیکم. و حتی بعضی از العنا میگن و بعضی از علما الدخول رو کلمه های هم معنای الانقیاد گفتن. پس این کلمه هایی که ذکر شد معنایش در گرد و اطراف کلمه انقیاد دور میزند و همه این کلمه ها معنایش همین اتباع، پیرو شدن، متابعت کردن امر شریعت و انجام دادن و عمل نمودن آن چیزهایی که الله و رسولش امر کردند و راضی شدن به این شریعت الله، در حالتی که انسان به همه این شریعت سر فرود آورد و اطاعت بکند. بارک الله فیکم. پس این دلالت میکند که اصل انقیاد پیرو شدن و انجام دادن عملها، анҷом додани гуфтаҳои Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло, амрҳои Аллоҳро анҷом додан ва он наҳйҳое ки Аллоҳ ва расулаш кардааст, аз ҳамон боз истодан. Ҳамин инқиёд аст. Баракаллоҳу фикум. Аммо таърифи инқиёд, маънидоди инқиёд, маънии инқиёд дар шаръ, дар шариат ва муроду мақсади шариат аз ҳақиқати ин калимаи инқиёд чист? Ба шумо баён мекунем. Инқиёд ин чӣ хеле ки уламо мегӯянд, ализъану валистисламу зоҳиран ва ботинан лиллаҳи таъала валилтизаму бидиниҳи ва шаръиҳи вамтитhalу амриҳи والقيام بطاعته والعمل بكتابه وعبادته وحده سبحانه وتعالى، وعدم الامتناع عن ذلك ولا التولي عن طاعته ولا ترك فرائضه ولا مخالفة أمره ولا تعقب شيء من حكمه. یعنی تعریف انقیاد ببینید کمی طولانی هست، زیرا که این کلمه رو ما با یک جمله یا که یک کلمه معناش رو بیان کرده نمیتونیم. پس انقیاد این آشکار کردن و تسلیم شدن و استسلام کردن، تسلیم شدن ظاهری، ظاهرا و باطنا به الله سبحانه و تعالی. یعنی تسلیم شدن به الله سبحانه و تعالی هم ظاهرا و هم باطنا، و همین تسلیم شدن را آشکارا بیان کردن و التزام کردن به دین الله و به شریعت الله و امرهای الله را به جا آوردن و همیشه طاعت الله را به جا آوردن و عمل کردن به کتاب الله و عبادت یگانه الله را به جا آوردن و امتناع نکردن، امتناع از همین گفته ها نکردن. معنای امتناع چیست؟ یعنی این چیزهایی که ذکر شد، یعنی آشکار کردن دین، تسلیم شدن ظاهر و باطن، التزام کردن به دین الله و به شریعتش، امرهای الله را به جا آوردن، اطاعت کردن و همین عمل را ترک نکردن، همین عملها را ترک نکردن و خود را از این عمل باز نداشتن. امتناع معناش همین است. امتناع یعنی ترک عمل. ولا التولی عن طاعته و روی نگردانیدن از طاعت الله، سرکشی نکردن از طاعت الله، و ترک ولا ترک فرائضه و ترک فرضهایی که الله فرض کرده است، ترک نکردن فرضهایی که الله فرض کرده است و مخالفت نکردن به امرهای الله و سرکشی نکردن و روی نگردانیدن و عقب نشینی نکردن از حکم الله سبحانه و تعالی. پس انمین معنای برادران و خواهران عزیزم انقیاد است. و این چنین تسلیم شدن به رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و پیرو شدن به همه آن چیزی که از رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به ما آمده است و رسیده است، عمل کردن به سنت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و رضا شدن به حکم الله و رسولش و طاعت امر این چنین رسول اکرم صلی الله علیه وسلم. پس هر کسی که از رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سرکشی میکند، اعتراض میکند، اعراض میکند، از طاعتش، یعنی از اطاعت کردن رسول اکرم صلی الله علیه وسلم اعتراض میکند، این انسان انقیاد نکرده است به لا اله الا الله. هر کسی که این عملها را انجام دهد، یعنی به رسول اکرم صلی الله علیه وسلم پیرو نشود، از رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تولی کند، روی گرداند، یا که سنت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم را قبول نکند، اطاعت دیگر انسان را از اطاعت رسول الله افضل داند، پس این انسان انقیاد لا اله الا الله، شرط هفتم صحت لا اله الا الله را به جان آورده است. پس انقیاد به لا اله الا الله مختصرا بگیم معناش این است که عمل کردن به طلبات های لا اله الا الله. هر چیزی که لا اله الا الله از ما میطلبد، همه طلبات هایش را به جا آوردن. پس طلبات لا اله الا الله معروف است: عبادت کردن الله سبحانه و تعالی، یگانه خودش، عبادت کردن الله یکتا و تنها و با الله هیچ چیزی را شریک قرار ندادن و ترک نمودن تمام نمود شرک ها و انجام دادن فرائض ها، انجام دادن فرائض ها، همه اون فرض هایی که الله فرض کرده است و رکن های اسلام را به وجود آوردن و عمل نمودن و Рукнҳои имонро ба ҷо овардану амал намудан. Албатта, рукни ислом маъруф аст, ки панҷто аст: ла илаҳа иллаллоҳ, хондани намоз, додани закот, рӯза доштан ва ҳаҷ кардан. Аммо рукни имон шашто аст: имон овардан ба Аллоҳ, имон овардан ба малоикаҳо, имон овардан ба китобҳо, имон овардан ба расулонаш, имон овардан ба тақдири неку бадӣ, имон овардан ба рӯзи қиёмат. Пас илтизом кардан, мултазими дин, пойбанд ба дин шудан ва ба тамоми амрҳои шариат таслим шудану амал овардан, амал кардан ба суннати Расули акрам са салам ва ба ҳадю манҳаҷу роҳу тариқаи Расули акрам са салам пайрав шудан ва ин чунин имтиноъ накардан, яъне тарк накардани ин чизҳои гуфташуда ва худро аз тоати Аллоҳ ва амал намудан бо ҷисм боз надоштан. Баракаллоҳу фикум. Пас ҳар касе ки ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммадун расулуллоҳ мегӯяд, аммо инқиёд надорад, донад, ки ла илаҳа иллаллоҳ ба ин инсон ҳеҷ фоидае намебахшад. Пас бо ҳамин маънои ла илаҳа иллаллоҳ ба шумо баён гашт, ки маънои ла илаҳа иллаллоҳ ин будааст, ки нест маъбуди барҳақ ба ҷуз Аллоҳ ва Муҳаммад расули Аллоҳ. Ва маънои ла илаҳа иллаллоҳ ҳамин ҳафт шарт аст, ки мо ба шумо баён кардем. Пас ҳоло ба шумо инчунин маълум шуд, ки маънои инқиёд чӣ ҳаст ва ба куллӣ ба шумо мафҳум ва фаҳмо шуд, ки ла илаҳа иллаллоҳ чи аст. Мо то инҷо ба шумо 100% баён кардем, ки ла илаҳа иллаллоҳ ду рукнаш чӣ буд ва ҳафт шарташ чӣ буд, ки касе ки ду рукни ла илаҳа иллаллоҳро якеашро тарк мекунад ё ки аз ин ҳафт шарт якеашро тарк мекунад, донад, ки ин инсон мусалмон нест ва ла илаҳа иллаллоҳаш ба ин инсон ҳеҷ фоидае намебахшад. Баракаллоҳу фикум. Ва ин буд маънои алинқиёд, амал намудан ба амрҳои Аллоҳ субҳанаҳу ва таала ва расулаш ва пайрав шудан ба амрҳои Аллоҳ ва расулаш ба ҷисм, на ба қалб, на танҳо ба қалб, албатта ба қалб, аммо на танҳо ба қалб, балки ба ҷисм. Аҳли суннат валҷамоат ҳатман ба ҷисм, амали ҷисмии зоҳириро рукни имон, шарти сиҳати имон гуфтанд, зидди мурҷиа, хилофан балмурҷиа, чаро ки мурҷиаҳо амалро рукни имон намедонанд. Мегӯянд, амал аз имон аст, мурҷиаҳо мегӯянд, аммо амалро рукни имон ё ки шарти сиҳати имон намедонанд. Баракаллоҳу фикум. Пас ба шумо маъруф шуд ва мафҳум шуд ва фаҳмо шуд, ки ла илаҳа иллаллоҳ калимату тавҳид, урвату лвусқа, калимату тайиба, калимату лихлос, калимату тавҳид ҳафт шарти сиҳат дорад ва ин ҳафт шарти сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ зиддаш ҳаст, инчунин зид бар худаш дорад, нобудкунанда дорад, шикананда дорад. Аввалин шарти ла илаҳа иллаллоҳ алилм, илм аст, ки нобудкунандаи ҷаҳл аст. Илм нобудкунандаи ҷаҳл аст ва ҷаҳл нобудкунандаи илм аст. Дуввумин шарти сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ аляқин, ки нобудкунандаи аррайб, шак, ашшубҳа аст, ки ин райбу шаку шубҳа нобудкунандаи яқин аст. Севумин шарти сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ ассидқу, ки зиддаш ин кадибу нифоқ аст. Ва чорумин шиканандаи ла илаҳа иллаллоҳ алихлос аст, ки ихлос нобудкунандаи ширк аст. Панҷумин шарти сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ алмуҳабба, алмуҳабба аст, ки нобудкунандаи албуғду валкурҳ аст. Шашумин шарти сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ алқабул ҳаст, ки нобудкунандаи радд ҳаст, инкор аст, ҷаҳду такзиб аст. ҳафтумин шарти сиҳҳати ла илаҳа иллаллоҳ ин алинқияд ҳаст, ки албатта нобудкунандаи тарк, таваллӣ, эърозу эътироз аст. Барака Аллоҳу фикум. Пас бо ҳамин ин ҳалқаро ба поён мерасонем ва биизниллаҳ дар ҳалқаҳои оянда далелҳоро аз Қуръони азимушшаън зикр мекунем барои ин ки инқиёд ин шарти сиҳҳати ла илаҳа иллаллоҳ аст ва дар ҳалқаи баъдӣ аз суннат далелҳоро ва қавлҳои аҳли илмро ва дигар масоилое ки тааллуқ ба инқиёд дорад ба шумо зикр мекунем. Барака Аллоҳу фикум. Аз Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала металабем ки ҳамаи ин амалҳои моро холисона ва мухлисона гардонад ва ин амалҳои моро қабул гардонад ва сабаби наҷоти мо дар ин дунё ва охират гардонад ва ба ҳар